Бародари, ина телефони нав буромадаги, 2023, се камера дора, вспышка дошта. Ина ден, телефон бениҳоят зурай. Нархеш 2000 сомона, 128 гай, отпечаток ш айбарай, 128 га память дора, се камера, ранги iPhone 14 Pro. Ина чӣ хеле вуймаги ози бисёр Душанбе додамон хеле мегира. Ина Душанбе дози ҳама хеле харид. Ина кадомтон мехаред, 2000 сомон, доставка любой ҷо бепула. Ина номуша бухони хтуна, чи нависаги. Ина телефон бениҳоят зурай, отпечаток ш айбарай, 128 га, 2000 сомон, любой ҷо доставка бепула. Я чехол шам ҳастай, подарка. Я вообще хит чи намекунӣ, мегӯй айфон истифода бурдаси, вообще хит намекунӣ. Ё кунед, модели навай 2023, бародаро, ина тамошо кунед. Телефони на S22 Ultra, S23 Ultra, S22 Ultra 2300 см, S23 Ultra дигим сорта. Ина бародаро, бародарои ғариб мехоҳанд нархи телефон. Бародаро, бохабар шед, ки дар Москва бениҳоят телефон қимата. Бисёр бародаро мехаранд, меянд. Ай нархи нави Москва бениҳоят Тоҷикистон да, бародаро, арзон. Иҷа, бародаро, дар нархи Москва дар иҷа ду телефон мехаред. Бародаро, марҳамат, номеромон 107 89 18 18. Кадомитон мехаред, доставка любой ҷои Тоҷикистон, бародаро, бепула. Ина тамошо кунед.